дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии сайёҳии варзишӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. ёдовар мешавем ки мо дар нахустнашри барнома ба шумо дар бораи сайёҳии варзишӣ маълумот дода гуфта будем ки он ба 11 нав ҷудо мешавад ва имрӯз бошад мо дар ҳамкорӣ бо Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон ҳамроҳ бо якчанд нафар аз дӯстдорони ин намуди варзиш мехоҳем ки ба минтақаи сайёҳиву истироҳатии Ромид сафар намоем. Барои маълумоти бештар гирифтан моро ҳамроҳ бошед. Ба пеш. ҳамин тавр сайёҳати пиёдагардии мо оғоз ёфт. бояд гуфт ки Ромид дар баробари минтақаи сайёҳиву истироҳатӣ будан инчунин ба рӯйхати яке аз 4 мамнунгоҳи Тоҷикистони биҳиштосо дохил мебошад ва минтақаи махсус ҳифзшаванда аст. ҳудуди минтақаи назаррабои сайёҳиву истироҳатии Ромид зиёда аз 16 гектарро ташкил медиҳад. баландии минтақа аз сатҳи баҳр аз 1176 то 3200 метр мебошад. мувофиқи тақсимоти маъмурӣ ин мамнунгоҳ ба шаҳри Ваҳдат тобеъ аст. масофаи байни мамнунгоҳ ва шаҳри Душанбе 70 километр мебошад, яъне наздиктарин мамнунгоҳест ба пойтахти кишвар. тарзи ҳаёти фаъол солтосол тарафдорони бештарро ҷамъ меорад. дар ҳама ҷо шумо метавонед одамонеро пайдо кунед ки ба давидан машғуланд, сайру гашт мекунанд ё бо ҷузидонҳои пурбор чун ман дар пушт қадам мезананд ва ба гӯшаҳои дурдасти табиат мераванд. сайёҳии пиёдагардӣ то рафт оммавӣ шуда истодааст ва ба он аҳли оила, нафақахӯрону ҷавонон машғуланд. он ба таври ҳақиқӣ яке аз ҷолибтарину дастрастарин нави сайёҳии варзишӣ дар тамоми дунё ҳисобида мешавад. бояд гуфт ки асосан барои ба сайёҳии пиёдагардӣ баромадан асбобу анҷоми зиёде ки махсусан ба сайёҳии пиёдагардӣ хосу зарур бошад лозим нест. дар ин нави сайёҳӣ шумо дар интихоб озод ҳастед ва метавонед дар ҷуздонатон ҳар он чизеро ки бароятон ҳангоми сафар мушкил пеш наорад бо худ гиред. дар интихоби минтақа ва роҳ низ ҳамин чизро гуфтан мумкин. вобаста ба тавоноии ҷисматон дараҷаҳои душворгузарии хати сайратонро метавонед худ интихоб кунед. мо низ хатсайрамонро бо ҳамин талаботҳои камтарин ва душвориҳои оддӣ интихоб намуда ба роҳ баромадем. тавре дар барномаи қаблӣ гуфта будем, Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон баҳри ривоҷу равнақ ва серхаридор гардидани сайёҳии варзишӣ дар Тоҷикистон ва ҷаҳон моҳи сентябри соли ҷорӣ расман ба фаъолият шурӯъ намуд ва соҳиби сомонаи махсуси худ дар шабакаи ягонаи интернет гардид. дар назар аст ки моҳҳои оянд чунин хатсайрҳоеро ки айни ҳол мо дар он иштирок намудем таъсис диҳад ва ҳамин гуна пешбарандаю тарғибгари соҳаи сайёҳии варзишӣ дар Тоҷикистон бошад. гуфтан зарур аст ки сайёҳии варзишӣ дар кишварамон рӯз то рӯз чӣ аз ҳисоби хориҷиён ва чӣ аз ҳисоби шаҳрвандон ҳаводорони зиёд пайдо менамояд ки ин ба сатҳи солимӣ ва некуаҳволии ҷомеа таъсири мусбат мерасонад. сайёҳии пиёдагардӣ аз он ҷиҳат кӯҳнатарин номида мешавад ки инсоният ҳанӯз аз замони пайдоишаш ҳамеша баҳри ёфтани макони мувофиқ барои зисту зиндагонӣ саёҳат мекард. он вақт ҳоло ҷонвареро ҳам ҳамчун нақлиёт ба худ ром накарда буд. бинобар ин саёҳатҳояш асосан пиёда бо убур намудани релефи ноҳамвори кӯҳу дараҳо, дарёҳои тезоб сурат мегирифт. ҳамин гуна дар айни замон бо муҳити зисташ дурусттар ошно мешуд. донишҳои худро дар бораи табиат ва иқлими минтақаҳои гуногуни олам васеъ менамуд. ин омил рафта рафта боис бар он шуд ки минтақаҳои нав кашф шаванд ва тамаддуни башарият дар дунё паҳн гардад. имрӯзҳо низ мо ин намуди сайёҳиро зери ибораҳои маъмулии миёни мардуми тоҷик сери истеъмоли сайру гашт ё сайру тамошо дурусттар дарк мекунем. танҳо фарқ дар он аст ки сайёҳии пиёдагардӣ дар муҳити пурра табиӣ ва берун аз дастовардҳои инсоният гузаронида мешавад. дар гузашта ва ҳоло низ дар мактабу лагерҳои истироҳатӣ барои мактаббачагон экскурсияҳо ташкил карда мешаванд ки он ҳам яке аз шохаҳои сайёҳии пиёдагардӣ ба шумор меравад. агар бо риоя намудани қоидаҳои бехатарӣ чунин сайру тамошо ба истилоҳ экскурсияҳо миёни мактаббачагон боз ҳам зиёд гардад, пас ин ташаббус дар оянда замина бар он мегардад ки насли наврасу ҷавони кишвар ҷисман солиму устувор ва орӣ аз одатҳои бад бошанд.
بینندگان عزیز، این حال ما صحبتی داریم با رئیس فدراسیون ورزشی سیاحی تاجیکستان و این حال می‌خواستیم که شما درباره سیاحی پیاده‌گردی کمی معلومات می‌دادید و می‌گفتید که چگونه کدام چاره‌بینی‌ها را شما برای رواج و رونق دادن سیاحی پیاده‌گردی در کشورمان راه‌اندازی نموده ایستادید. درباره ورزش سیاحی خطر پیاده‌گردی همین را گفتنی هم که این نمود ورزش پیاده‌گردی عین حال در تاجیکستان هم معمول است می‌گردند و این یک نمود ورزش است که با راهی پیاده‌گردی خطهای راه‌های ناهموار رو طی کرده می‌گذرند. ما حاضر همین رو تا ماهای فوریه دو خط سیر بین‌المللی رو که خط سیر باید از روی قاعده و قانون‌ها و که اگر سیاحان آمدند با آن راه‌ها سیر و گشت نمایند، این دو خط سیر می شود از یک طرف جنوب تاجیکستان تا شمال و از غرب تا شرق که تمام این خط سیر پیاده‌گردی تمام جای‌های تاریخی و فرهنگی و تماشاباب تاجیکستان را عبور می‌گذارد و سیاحان می‌توانند کدامی که می‌آید از خارج یا که از داخل تاجیکستان باشد خواهش می‌کنند که یگان جایی هست، یگان راهی هست که ما در اونجا پیاده‌گردی کنیم و هم تماشا و هم سیاحت نماییم. یعنی که اینفراستراکچورهای ضروری برای پیشرفت سیاحی پیاده‌گردی در کشور الکی مهیا شده ایستادند. حاضر ما همین کار را دیده ایستادیم و نقشه کشی کردیم یک جویا با اتفاقهای جغرافی تاجیکستان و متخصصان. ما این راه رو باید تا ماهای مارت این راه تیار میشوند و میتوانند شهروندان خودمان از داخل و از خارج به این راه خوب سیاحت نمایند و تماشا نمایند، از طبیعت تاجیکستان بهره ور گیرند. بعد یک چیز دیگر رو خاطررسان میکنیم که این نمود ورزش پیاده‌گردی یک نمود ورزشی است که مثلا بسیار مبلغ رو طلب نمیکند. اون پیاده به واسطه نقلیات و میتواند سیاحت خود را دوام دهد. اساساً سیاحی پیاده‌گردی در نوبت خود به سه قسمت جدا می‌شود: хайкинг، трекинг و беккепинг. طور معلوم می‌گردد نمودی از همه ساده و آسانش хайкинگ میباشد. نمودی سیاحی پیاده‌گردی хайкинگ نوعی خیلی کهنه سیاحی است که هدف آن طی کردن مسیر در خط سیر معین تنها و گروهی میباشد. хайкинگ اکثر وقت از جانب نفران کم تجربه و یا عموماً بی تجربه در سمت سیاحی انتخاب کرده می‌شود، زیرا آن ملکه‌های مخصوص، تجهیزات یا طلبات‌های جسمانی را طلب نمی‌کند. چون این سفر پیش از همه برای مستحکم و تکمیل دادن بدن گذرانیده شده، دوام روز از صبح تا شام ادامه می‌یابد که سیاحت ما از همین قبیل است. یگانه چیزی که شما باید آن را رعایت کنید این قاعده‌های بی‌خطری است. پیش از به سیاحی پیاده‌گردی و یا عموماً به سیاحت برآمدن شما را ضرور است که آماده شده با خود قوطیچه تیپ بگیرید. خط سیر پیاده‌گردی از 3 زینه و 6 درجه عبارت میباشد که از همه از زینه ساده ترین این زینه یکم میباشد که 30 کیلومتر رو در بر میگیرد و از 3 تا 4 روزه راه رفتن ممکن است و از همه دشوارترینش این درجه مخصوص ورزشی رو، تیاری جسمانی ورزشی رو در بر میگیرد. خط سیر ما از همه نمود آسان و ساده رو در بر میگیرد که عین حال ما اون در همون خط قرار داریم. نفرانی که کار و فعالیتشون بسیار وقت نشستن است میتوانند دوام هفته یک بار یا دو بار به طبیعت آمده در این جاهای تماشاباب سیر و گشت کرده سلامتی خود را بهتر نمایند. نمود دیگری دشوارتر از хайкинگ این تریکینگ میباشد. تریکینگ نمودی است که در آن سیاحان یا خود ورزشگران مسافر را در زمین‌های ناهموار یا کوهی طی میکنند. آن را میتوان به نمود مستقل سیاحی پیاده‌گردی یا به سیاحی کوهنوردی داخل کرد که پیش از برآمدن یا بعد از آن گروهی سیاحان به پایگاه یا لاگر میروند.
давомнокии намуди сайёҳии пиёдагардии трекинг бо як рӯз маҳдуд нашуда метавонад то як моҳ сайёҳат дар табиати дурдаст ба масофаи то 700-800 километр идома ёбад ва барои ин ҳатман бо худ гирифтани қутичаи тиббӣ, ашёҳо барои гигиенаи шахсӣ, саролибоси мувофиқ, ҷуздонҳои ҳаҷмаш бузургтар, асодастҳои оҳанин ва хаймаҳои сайёҳӣ зарур мебошад. намуди аз ҳама душвори сайёҳии пиёдагардӣ ин бэккепинг мебошад. Он аллакай бо дороиҳои мураккаби зиёд дар сохти ҷуздон, хайма, роҳ, тезобҳо ва давомнокӣ фарқ мекунад. масофаи тайинмешуда аз 1000 километр ва давомнокии сафар аз як моҳ оғоз мешавад. Мы сейчас находимся в ущелье Рамита, где мы готовим спортивный туристический маршрут, чтобы люди приехали из-за рубежа и тут отдыхали. Уникальные это места. Уникальность в чем заключается? Чистая вода, чистый воздух нас окружает. Люди приезжают туда, насыщаются этим горным чистым воздухом. Они получают большое удовольствие. Самое сложное тут в одной вещи немного высота, но они адаптируются к этой высоте в короткое время. Мы сделали маршрут 12-километровый. Люди очень довольны, потом уезжают в Россию и за рубеж и рассказывают, какой Таджикистан уникальный, красивая страна. Самое главное, после этого у них улучшается здоровье, психика полностью восстанавливается. Полностью отдыхает обычной бытовой жизни, где они живут дома. Что за рубежом, что в Америке, что у нас. яке аз ҳадафҳои сайёҳии пиёдагардӣ он аст ки сайёҳон суҳбат намоянду бо ҳам ошно шаванд, яъне муошират, ҳамдигарфаҳмӣ, ҷустуҷӯ ва кашфиёти дастаҷамона асоси он аст ки сайёҳати шумо бобарор анҷомад. ин буд ки ду нафар доираи калом мавзӯи суҳбат доштанду дуи дигар машғули гирифтани расми хотиравӣ, он чанд нафаре барои идомаи робитаи дӯстӣ аз якдигар суроғаи мобилӣ мегирифтанд. мо ҳам ҳамроҳ бо роҳбарони хатсайри пиёдагардӣ бобати нақшаи хати сайр ҳарф мезадему боқӣ ҳамагон саргарми тамошои мӯъҷизаҳои табиат буданд. бинандагони азиз, бобати сайёҳии пиёдагардӣ маълумотҳо хеле зиёданд ва мо кӯшиш намудем ки тӯли сафарамон ба шумо аз ҳама муҳиму ҷолибтарашро пешкаш намоем. дуруст аст ки дар ҷаҳон роҳҳои сайёҳие мавҷуданд ки дарозиашон ҳазорҳо километр аст. масалан, дарозии пайроҳаи Апалачи дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка ба 3500 километр мерасад. Ассотсиатсияи сайёҳии Аврупо 12 пайроҳаи сайёҳии аврупоиро бо дарозии умумии 55000 километр таъсис додааст. сайёҳони фаронсавӣ Соня ва Александр аз Африка бе истифодаи нақлиёт аз ҷануб ба шимол 14000 километрро дар давоми 3 солу 3 моҳ тай карда аз кишварҳои ба монанди Африкаи ҷанубӣ, Зимбабве, Мозамбик, Малави, Танзания, Кения, Эфиопия, Судон, Миср ва Исроил гузаштанд. роҳи хатсайри пиёдагардӣ аввалин бор аз тарафи ассотсиатсияи сайёҳии байналмилалии европоӣ соли 1938 дар Венгрия ташкил шуда, он бо роҳи пиёдагардӣ кабуд ном баровардааст ва он яке аз хатсайрҳои дарозтарин ва дар оилаи роҳҳои байналмилалии Аврупо дохил шудааст ва 55000 километрро дар бар мегирад. дар нимароҳ аҳли гурӯҳ ба хулосае омадем ки ҷое нишаста каме истироҳат кунем ва бо ҳам чун анъанаи сайёҳон хайма рост намоем ва дар оташдон хӯрок омода кунем. барои ҷои муносиб ёфтан вақти зиёде ҳам сарф нашуд.
воқеан кишвари мо аз бисёр ҷиҳатҳо маҳбуби мардумони дунё гардидаву биҳишти рӯи заминро мемонад. дар баробари гуфтаҳои боло лозим ба ёдоварист ки мардуми мо дорои фарҳангу таърихи ҳазорсола ва аз қадимулайём меҳнатдӯсту меҳмоннавоз буданду ҳастанд ва ин василаест баҳри муаррифии маърифати баланди инсондӯстиву инсонпарварии мардуми тоҷик. ҳамроҳи мо александр ки рӯзи корияш асосан бо нишастан паси мизи компютер мегузарад, аз таассуроти сайёҳии пиёдагардӣ гирифтааш ба мо ҳикоят карда иброз дошт ки барои барқарор намудани афсурдагие ки пас аз анҷоми ҳафта дар ҷисми мондааш ба вуқӯъ меояд, кӯшиш мекунад камаш ҳафтаи як маротиба ба гӯшаҳои дурдасти табиат равад. Мы любим выходить в горы по выходным, чтобы развеяться от работы и от городской суеты. В наших горах очень красиво, у них сочетается очень много красок. Можно заметить и яркие желтые краски осенью. Энергия гор, она как-то вот вдохновляет людей и позволяет расслабиться от городских проблем, сидячей работы. Нам очень нравится ходить вот в свободное время, в выходные дни, в горы и отдыхать. Также мы работаем обычно с компьютерами, так как я по профессии системный администратор, и в связи с этим постоянно сидячая работа, и именно в горах ты можешь немножко походить, и это хорошее занятие спортом, это хорошая физическая нагрузка, и морально тоже хорошо отдыхаешь, потому что хорошая благоприятная обстановка в горах. ҳоло ӯ акнун барои омода кардани хӯрок ва ҷӯшонидани чой бо таъби болидаю хурсанд об меорад. бояд гуфт ки барои рушди босуботи соҳаи сайёҳӣ дар кишварамон махсус донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ соҳибкорӣ ва хизмат фаъолият дорад ва кадрҳои баландихтисосро дар самти сайёҳӣ ва хизматрасониҳои сайёҳии байналмилалӣ тайёр мекунад. дар ҳайати гурӯҳи хатсайри пиёдагардии мо 3 нафар донишҷӯёни донишгоҳи мазкур шомил буданд ва ҳамчун мутахассисони ояндаи самти хизматгузориҳои сайёҳӣ моро тӯли сафар роҳбаладӣ карда кӯмак карданд. мо имрӯз як гурӯҳ донишҷӯёни донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамроҳии Федератсияи сайёҳии варзишии Тоҷикистон як хатсайри пиёдагардӣ ташкил намудем, ки аз 12 километр иборат мебошад ва ин як хеле имконияти хеле васеъ барои мо донишҷӯён мебошад, ки аз маконҳои зебоманзари ҷумҳурии Тоҷикистон дидан намудем. барои мо донишҷӯён яке аз имкониятҳои васеъ фароҳам оварда шудааст, ки мо метавонем аз ин минтақаҳои зебоманзари ватанамон дидан намуда дар сатҳи байналмилалӣ метавонем Тоҷикистони худро муаррифӣ намоем. дар ин вақт ҳамроҳони дигарамон роҳбалад Рашид ва Асила ба мо чӣ гуна рост кардани хаймаи сайёҳиро нишон доданд. маълум мешавад ки ҳар як қисмат ва умуман сохти хайма дақиқкорона омода шуда ҳангоми ростнамоӣ ҳам вақти камро мегирад ва ҳам ба шароити кӯҳсор мувофиқ мебошад. банду басти он аз сайёҳи ҳушёру закӣ малакаи махсусро талаб намекунад. зарур аст ки ҳангоми росткунӣ бо диққат назора кунед ва мебинед ки дар мавриди дигар ба хубӣ аз уҳдааш баромадед. тавре гуфтем муоширату ҳамдигарфаҳмӣ, ҷустуҷӯю кашфиётҳо ва якҷоя кор кардану иттифоқ будан яке аз ҳадафҳои асосии сайёҳии пиёдагардӣ ва умуман сайёҳӣ дар радифи беҳтару устуворгардонии саломатӣ мебошад. бинобар ҳамин ҳам фазое ки ҳоло инҷо муҳайё шуд, метавон гуфт беҳтарин дастоварди сайёҳии пиёдагардии мо ба ҳисоб меравад. яке ҳезум меораду яке алав мемонад, дигаре об меораду он яке дегидонча месозад, дуи дигар машғули пухтани хӯрок, боқӣ нафарон машғули бандубасти хайма, росткунии дастархон ва расмгириву суҳбатанд. андаке баъд роҳбалади сайёҳии пиёдагардӣ Рашид моро ба машғулият хонд. Так, уважаемые туристы, значит, сегодня я вам
расскажу о снаряжении, которое в основном используется в спортивном туризме. Самое первое – это так называемое личное снаряжение. В личное снаряжение что входит? Это значит рюкзак, это карематы, спальный мешок, вот. Ну и обязательно, значит, чашка, кружка, из которой вы там пьете, из которой будете кушать, ложка, и все это вот является ваша одежда, головной убор, вещи личной гигиены. Это все входит в список вашего личного снаряжения. Помимо личного снаряжения есть еще и групповое снаряжение. Но сейчас я немножко расскажу вам как бы по обстановке, то, что у нас здесь разложено и то, что у нас здесь есть, по ходу буду рассказывать. Значит, давайте начнем с палаток. Палатки бывают разных типов и на разное количество, скажем так, мест, занимаемой жилплощади, в общем, так скажем. Есть палатки, начиная с одноместной палатки, есть палатки двухместные, трехместные и так далее. Они на базаре их не продают, их продают в магазине спорттоваров, скажем так, потому что все это относится к спортивному снаряжению. Все, что мы здесь рассматриваем, это все спортивное снаряжение. И цена их колеблется, значит, примерно от 150 саммон до 1500, 2000 и выше есть стоимость палаток. То есть все зависит от фирмы. Если чем бренд лучше, чем он раскрученней, значит, да, это и надежность, это и качество, и все туда, значит, все это входит. И надежность, значит. Поэтому надо смотреть, значит. Ну, еще смотреть надо, значит, на поход, уровень вашего похода. То есть, если вы идете где-то, например, в районах Искандер-Куль, например, там, ну, вот, по Фанским горам, где-то там, Алаудины, вам дорогостоящие палатки, ну, просто не нужны. Зачем это? Лишние траты. А такая вот средненькая палатка, вот, например, наподобие вот этой. Вот эта палатка стоимостью примерно 2000 саммон. машғулият ба ҳамагон писанд омад ва мо донишҳои худро бобати сайёҳии пиёдагардӣ васеътар намудем ва умедворем шумо ҳам бинандагони азиз беҳуда намегӯянд ки инсон худ як ҷузъи табиат аст ва барои он ки ҳамеша сиҳатманду иродаи қавӣ дошта бошад танҳо канори табиати кушод метавонад ин ҷиҳатҳои худро мукаммал намояд ва бояд гуфт ки ҳамаи ин бо сарфи начандон зиёди маблағ имконпазир аст зеро чӣ интихоби пайроҳаи роҳгардиву миқдори вақт чӣ масофаю макони истироҳат ё хаймарост кардану хобидан дар табиат ва ё пухтани хӯроку ҷамъ омадан гирди як хон пурра аз худи шумо ва ҳамроҳонатон вобаста аст сайёҳии пиёдагардӣ низ дар ин росто яке аз беҳтарин дастрастарин ва камхарҷтарин нави сайёҳии варзишӣ буда хоҳишмандон метавонанд ба федератсияи варзиши сайёҳии тоҷикистон муроҷиат намоянд ва чунин дастаи мукаммал шуда ба роҳ бароянду якҷоя бо табиату набототи атроф шинос шаванд ва дар айни замон соҳиби дӯстони зиёде бигарданд зеро беҳуда намегӯянд ки дӯсти ҳақиқиро дар сафар метавон дарёфту шинохт агар шумо маротибаи ҳам ба чунин сайру тамошои берун аз шаҳр баромада бошед пас ба хубӣ дарк мекунед ки як худ роҳгардию нафаси тоза гирифтан аз ҳавои тоза ва тамошои табиати нотакрори диёр ба инсон чӣ қадар нерӯю ҳаловат мебахшад акнун пас аз бозгашт ба хонаю кор шумо тамоман тағйир хоҳед кард зиндадиливу муҳаббат ба сарзамини биҳиштосо ва кӯшиши имрӯзро аз дирӯз беҳтар кардан дар кору зиндагӣ чӣ чизе метавонад беҳтар аз ин бошад воқеан тоҷикистон сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз ва кишвари меваҳои шаҳдбор буда аз нигоҳи иқлим боду ҳаво манзараҳои табиат кӯҳҳои осмонбӯс пиряхҳои азим обҳои шифобахш кӯлҳо ва чашмаҳои оби мусаффо ҳайвоноту наботот ва урфу анъанаҳои мардумӣ дар олам нотакрор ва макони беҳтарини сайру сайёҳат мебошад биянагони азиз беҳуда намегӯянд ки зиндагии худ як сайёҳати бузург аст ва барои он ки дар зиндагӣ ҳар қадар таҷрибадору варзида шавем лозим аст ки ҳарчи бештар сайёҳат намоем биянагони азиз дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ ба анҷом мерасад хайр ҳамеша дӯстдори сайёҳат ва варзиш бошед
дар хатсайри пиёдагардӣ бо чойи бета чой. Бета чой.